Шом ба хайр, мардуми шариф Тоҷикистон. Имрӯз главный устунёр Муҳаммад ТВ. Худо ки бубахшамон, дӯстони азиз. Бовар кунед, чӣ қадар гуноҳ аст. Мо ан Муҳаммад ТВ гуфтесем, зодрӯз дорад ин устунёр. Ҳамат комментарий як табрикш кунед. Муҳаммад ТВ, ман тра имрӯз ҳечи табрик карда наметавонам. Ман кӯшиш кардистам, Муҳаммад ТВ, ки ай соли дига пишти панҷара ҷотай ку. Ман кӯшиш кардистам. Ман як микрофонат роид мекунам, менавозӣ, съёмка мекунам ва ман мардумда ишон метавам. Но шумо ҷабр дидо, ҳамватанони азиз. Ин машине ки дар рӯи экран дидесем, номаша нагирем, истунёра. Мнение тон дар комментария бинависед. Имрӯз зодрӯз дорад. Беха ТВ, мошенник, дар ному фамилияи падарат ман туфкагӣ ҳастам. Ҳар хел видеоро ай группаи бисёри экстремистҳо аз каналҳои ба ном мухолифо ту бироварда ишон додеси, ки сохфа ё видеоро удалить, ки вазъиятат безеб мешавад. Як совет и хубат метавам. Дар Ютуб як блогери дига, ранги як тупой дига, Девна ТВ, ма номаш мондагӣ, Асадуллои Алӣ. Номерои телефонаш ҳаста. Зангш биза, 2 гига, 1 литр пиваш бихар, як ҳафта зидди ман видео мекунам. Дар Ютуб бинавис Девна ТВ. Асадуллои Алӣ нанавис, ки намебирояд. Як совет и хубат метавам. Беха ТВ. Дар охири гапам чӣ гуфтаним тура? Ман дар ному фамилия, отчество и падарета туф мекунам. Ту дигар хел бифаҳм. Беха ТВ, мошенник. Мошенник. Исоқу Фаиб то охира мерава. Шумо задний ход и Муҳаммад Иқболи Садрӣ надрондагиен. Мошенник о. Ҳамватанони азиз, нахарен. Қимор ҳаром аст. Фикри падар модаратон накунед. Дӯстон. Модарои азиз, шумо чӣ бало задагӣ аст? 40, 45, 50 сола. Намедонам дигар чизон бугум. Стуниёр. Дар рӯи экран дидесед. Мошенник. 8 соли дига ман тра табрикат мекунам. Хорошо? Чумо. Тра садқаи номи Муҳаммад кунад тра. Ҳаром. Падарат наалад. Зинда бошед, дӯстони азиз, мо пага эфирдаем.